тозагӣ гарави саломатӣ гуфтаанд. воқеан ҳам тозагиву тозакорӣ низ ба омилҳои тарзи ҳаёти солим шомил буда, солимиву бардамиро маҳз дар сурати риояи он метавон ба даст овард. агар ба варзиш ва ё иҷроиши машқҳои ҷисмонӣ машғуледу тозагии гигиениро риоя намекунед, пас гуфтан мумкин аст ки ба натиҷае нахоҳед расед, зеро тозагӣ ва варзиш бо ҳам тавъаманд ва бе яке солимиро ба даст овардан нашояд. махсусан дар шароити имрӯзаи коронавирус собитамон шуд ки тозагӣ барои нигоҳдошти солимии бадан ва пешгирии бемориҳо чӣ қадар муҳим аст. ҳамин тавр дар ҳоли ҳозир ҳар яки моро мебояд ҳам дар толорҳои варзишӣ ва ҳам дар дигар ҷойҳо ба тозагӣ аҳамият дода, риояи қоидаҳои беҳдоштро низ одати ҳамешагии худ қарор диҳем. табибони тоҷик низ дар ин бора тавсия медиҳанд ки варзишгарон ба тозагии бадани худ аҳамияти ҷиддӣ дода, либосҳои варзишиашонро зуд иваз намоянд. ба варзишгарон чунин тавсия медиҳем ки онҳо бисёртар дар ҷойҳои дар толорҳои варзишӣ бисёрӣ ҳастанд ва онҳо намедонанд ки кадомаш бемор аст, кадомаш бемор нест ва ҳангоми истифода яке аз ашёҳое ки барои тамрин лозим мешавад, баъди ҳар як гай метавонанд аз маҳлулҳои безараргардонӣ истифода бабаранд. ҳамчунин ба варзишгарон тавсия медиҳем ки гигиенаи пӯсти баданро риоя кунанд, чунки варзишгарон ки бисёр медаванд, машқ мекунанд, арақ мекунанд, ҳаракат кардан дар кор ки пӯсти бадан хушк бошад ва аз либосҳое ки тар шудааст аз он истифода набаранд, онҳоро тоза намоянд ва ҳаракат кардан дар кор ки ҳар рӯз обозӣ кунанд. пас аз чанд муддат танаффус толорҳои варзишӣ дубора ба фаъолият оғоз намуданд ки боиси болида гаштани завқмандони тарзи ҳаёти солим гардид, вале дар ин ҳангом риояи пайвастаи қоидаҳои профилактикӣ аз ҷумла пӯшидани ниқоб, безарар гардонидани дастҳо ва нигоҳ доштани фосилаи иҷтимоиро фаромӯш набояд кард. дар ин баробар масъулони толорҳои варзишӣ низ бояд назоратро пурзур намуда, риояи чунин қоидаҳоро барои варзишгарон ва ё нафарони тамрин мегирифта ба таври ҳамеша ҷорӣ намоянд. барои мутмаин шудан бо фаъолияти масъулони толорҳои варзишӣ дар самти риояи қоидаҳои муҳофизатӣ мо таҳиягарони барнома аз якчанд толорҳои варзишӣ дидан намудем, то ин ки муайян намоем ки пас аз танаффус ва дар шароити фаъолияти толорҳои варзишӣ ва рафти тамрини варзишгарон дар кадом сатҳ қарор дорад. толори варзишии профит ки бо тамоми шароитҳои варзишӣ муҳайё аст, ба риояи қоидаҳои профилактикӣ низ аҳамияти ҷиддӣ зоҳир менамояд. масъулон ҳар нафари ба толор ворид мешударо аз назар гузаронида, сипас ба ӯ иҷозаи вурудро медиҳанд. дар сурати аз меъёри муайян баланд будани ҳарорати бадани шахси ворид шуда, ӯ иҷозаи тамринро надорад. дар толори варзишӣ инчунин якчанд қуттиҳои маҳлулҳои антисептикӣ гузошта шудааст ки нафарони тамрин мегирифта ҳар лаҳза имкони безарар гардонидани дастонро доранд. ҳамчунин масъулин қайд намуданд ки ба боду ҳавои толор низ аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад ва зуд ҳавои онро иваз намуда безарар мегардонанд. айни ҳол толори варзишии мо бо ҳама гуна шароитҳои тозагию гигиенӣ ҷавобгӯ аст. мо хизматрасониҳои гигиениро барои варзишгарон ба роҳ мондаем. масалан, мо ҳарорати бадани ҳар як варзишгарро санҷида баъдан ба он иҷозаи машғулият медиҳем. ҳамчунин тавассути антисептик безарар мегардонем. барои мо саломатии варзишгарон дар мадди аввал меистад. ҳама гуна қоидаҳои лозимаро риоя мекунем. дар толори варзишӣ ҳар як варзишгар машғулияти дилхоҳро тавассути фосилаи муайяншуда иҷро мекунад. мо кормандони махсусе дорем ки масъуланд ба тозагии ҳар як асбоби варзишие ки дар толор ҷойгир аст диққати ҷиддӣ диҳад ва безарар гардонад. мувофиқи дастурҳои ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ, ашёҳои гирду атроф ки дар истифодаи умум қарор доранд бояд зуд безарар гардонида шаванд, аз ҷумла олотҳои варзишӣ. дар ин самт низ масъулини толор қайд намуданд ки ҳамаи олотҳо бо маҳлулҳои махсус тоза карда шуда солимии варзишгарон ҳифз карда мешавад.
толори варзиши Эвастан ки яке аз мактабҳои гӯштини ҷудо мебошад, баъд аз танаффуси 3 моҳа ба фаъолият оғоз карда дубора тамрини ҷудочии онро ба роҳ мондааст. дар толори варзишии Вастан пеш аз он ки варзишгарон ба доруни толор дохил шаванд, онҳоро бо ҳароратсаҷ месанҷанд ва дастҳошонро бо антисептик мешӯянд, баъд ба толор раҳ медиҳанд. бод ҳавои толорро ним соат пас бо вентилятор тоза мекунем. чуноне мураббии ин навъи варзиш қайд кард, варзиш ва ё иҷроиши пайвастаи машқҳои ҷисмонӣ барои нигоҳдошти солимии бадан ва пешгирии бемориҳои сироятӣ нақши муҳим дорад ва ҳамин аст ки варзишгарону нафарони пайваста тамрин мегирифта камтар бемор мешаванд ва ё камтар ба табиб ниёз доранд. азбаски тамрини варзишгарони толори варзиши Эвастан низ бо сабаби хуруҷи бемории коронавирус якчанд муддат қатъ гардида буд, аз ин рӯ ба фаъолияти варзишии онҳо бетаъсир намонд. вале варзишгарон мегӯянд барои нигоҳдошти ҳолати варзишии худ онҳо дар шароити хона низ тамринро идома медоданд. толори варзишии Вастан тӯли 3 моҳ тамринро намекардем ва ҳозир бошад тамринро сар карда шурӯъ кардем. машқро дар хона давом медодему, вале тӯли 3 моҳ машқ накардем ва тавриҳоам ба ақиб заданд. ҳамчунин варзишгар андеша дорад ки чунин машқу тамринҳо барои солимии бадани ҳар як ҷавон муҳим аст, зеро тавассути чунин ҳаракатҳои ҷисмонӣ ҳам солимии бадан таъмин мешавад ва ҳам ҷисми ӯ тақвият ёфта пурқувват мегардад. варзиш хеле хуб аст, ба солимиам фоидаи хуб, фоидаи калон дорад. ҳар як варзишгар метавонад ба ин клубҳо биёд тамрин кунад. варзиш барои солимии бадан хеле хуб аст ва аз ин бемориҳо ҳам пешгирӣ менамояд баданро. ҳар як ҷавон метавонад биёд ба ин ҷо тамрин кунад ва солимии бадани худро эмин дорад аз ин сироятҳо, аз ин касалиҳои вабо. гӯштини ҷудо барои тарбияи насли наврас низ аз манфиат холӣ нест, зеро кайҳост ки собит шудааст навъҳои гӯштин дар баробари манфиатбахш будан инчунин воситаи тарбиятгари шахс ба ҳисоб меравад, чунки ҳама сабку услубҳо ва эҳтиром гузоштан ба ҳариф воситаҳои хуби тарбиятгари шахс мебошанд. махсусан аз синни наврасӣ ворид намудани онҳо ба ин навъи варзиш барои фароҳам овардани солимии ояндаи онҳо мусоидати фаъол менамояд. каратедо низ дар баробари дигар навъҳои варзиш манфиатбахш дониста шудааст. барои тарбияи насли наврас низ нақши муҳим мебозад. ҳамин аст ки волидайн фарзандони худро махсусан аз синни наврасӣ шомили ин навъи варзиш менамоянд, то ин ки аз таъсири бади кӯча эмин бошанд. дар ин самт федератсияи каратедои кишвар фаъолияти назарраси хешро ба роҳ мондааст ки мураббиёни ҳирфаӣ дар ҳама манотиқи кишвар ба тамрини насли наврас машғуланду онҳоро бо ин восита обу тоб медиҳанд. чуноне мураббӣ Муҳаммадакбари Мирзоназар қайд кард, онҳо хушнуд аз онанд ки толори варзишӣ дубора ба фаъолият оғоз намуд. аз таърихи 17 август машқҳои варзиши мо пас дубора ба ҳолати аввалаи худ баргаштанд. мо аз 17 август машқҳои амарӯзаи каратедоро баргузор кардем ва аз муддати 3 моҳе ки мо ба истироҳат будем аз сабаби коронавирус, беморие ки дар тамоми ҷаҳон паҳн шудагӣ ҳаст, аз ҳамин сабаб мо муддати зиёда аз 3 моҳ мо истироҳат кардем. дар баробари истироҳат ки дар толори варзиши мо машқ тамрин намекардем, мо дар ҳар як варзишгари моро вазифадор кардем ки дар хонаи худ бо таври ҷудогона машқ биёрданд. албатта ҳар як варзишгар ки бо ҳамроҳӣ бо устоди худ варзиш мекунад, ин як таъсироти хуби худро дорад. албатта таъсир гузоштааст. мақсад ба ҳар ҳолат бозам варзишгарони мо дар хонаи худ бо машқ машғул буданд. бисёр зиёд таъсир кардагӣ нест.
инчунин мураббӣ мегӯяд дар шароити феълӣ онҳо низ ба тамоми қоидаҳои беҳдошт ва тозагии толору варзишгарон аҳамияти махсус дода риояи онҳоро барои варзишгарон ба таври ҳатмӣ роҳандозӣ намудаанд. ҳамчунин ӯ қайд кард ки қабл аз хуруҷи ин беморӣ низ онҳо ба тозагии толор ва варзишгарон беаҳамият набуданд, зеро якчанд бемориҳои сироятии дигаре ҳастанд ки дар сурати риоя накардани тозагии бадан хуруҷ менамоянд ва боиси аз нафари бемор ба нафари солим гузаштани он мегардад. мо ҳар як варзишгаре ки дохили толори варзишӣ мегардад ҳарорати онро санҷида баъд иҷозат дода мешавад ба толори варзишӣ. албатта мо пеш аз коронавирус ҳам мо дар толори варзишӣ мо ҳамарӯза барои тозагиву покизагӣ мо ҳамарӯза аҳамият хос медодем ва махсусан аз рӯзе ки коронавирус дар тамоми ҷаҳон ва махсусан дар тоҷикистони азизи мо паҳн гардидааст, мо барои сиҳатӣ саломатии варзишгарони худ ҳамарӯза диққат медиҳем. мувофиқи таҳқиқотҳо мураббиён собит намудаанд ки варзишгарон камтар аз саломатии худ шикоят доранд, яъне аллакай пас аз як муддати кӯтоҳи тамрин варзишгарон солимии баданашонро бештар ҳис мекунанд. ба ин хотир коршиносони тиб низ ба ҳама тавсия медиҳанд ки пайваста ба машқи бадан машғул бошанду сиҳативу солимии худро бо ин восита ҳифз намоянд. албатта мо чуноне ки дар таҳқиқот гузаронем дар мобайни варзишгарони худ бисёр ки мо савол додем мегӯянд ки мо бо ягон яъне касалӣ кам гирифтор мешем нисбатан ба вақтҳое ки мо ба варзиш машғул набудем. айни замоне ки ба варзиш машғул ҳастем бисёртар мо бемориро дар бадани худ эҳсос намекунем. агар мехоҳед солимиву бардамиро аз варзишу машқҳои ҷисмонӣ дарёбед, пас фаромӯш насозед ки бе риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ аз ҷумла қоидаҳои беҳдошт муваффақ нахоҳед шуд, зеро дар баробари бемории коронавирус инчунин дигар бемориҳои сироятӣ ва бемориҳои пӯст мавҷуданд ки дар сурати беаҳамиятӣ шахсро мубталои худ мекунанд. тозагиву покизакорӣ амалҳое ҳастанд ки дар ҳама ҷову макон бояд риоя шаванд. Thank you.